дар чанд вақти охир ман бо бисёр миллионерҳо, соҳибкорон ва фурӯшандаҳои бозор, махсусан Садовод ва Люблино, инчунин маркетплейсҳо вохӯрдам, ки дар рӯи аксарияти онҳо тарс дида мешуд. Тарс на аз кризис ё конкурент, тарс аз он ки системаи кӯҳнаи бозор дигар ба кор намераваду иваз шуда истодааст. яъне яке аз сабабҳояш ҳоло борҳо мисли пештара сери даровардан намемонанд ва ҳамаашро бели яъне қонунӣ карда истодаанд, ки дар ин вақт асосан нафарҳое ки бренди худро доранд онҳо бурд мекунанд. ҳоло ман дар Хитой ҳастам ва инро аз дохил мебинам, ки аз Хитой танҳо бор харидан нест. Хитой ҳоло як роҳи зинда доштани бизнес шудааст. агар шумо бо нафарҳои таҷрибанок ҳамкорӣ кунед ё маслиҳат кунед ё нафарҳое ки Хитойро аз дохил хуб медонанд, логистикаро, чӣ хел бо фабрикаҳо кор кардан, чӣ хел брендҳои худро сохтан, ман боварӣ дорам, ки шумо бизнеси худро ҳимоя мекунед ва бозорҳои Русия бошад дар рӯзҳои наздиктарин ба кулли иваз мешаваду соҳибкорон бошанд ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд. гурӯҳи якум бизнесҳоро маҳкам карда аз бозор мераванд ва гурӯҳи дуюм бошад ин имкониятҳоро истифода карда якчанд баробар боз пеш мераванд. видеоро ба нафарҳои соҳибкор ҳастанд ҳатман фиристед.